мавзӯи Нико Уилямс ва Барселона дар ин равзанаи трансферӣ тураф таваҷҷӯҳи бештар ҷалб мекунад. Барса бо ҳама талош ӯро ҷалб кардан мехоҳад. То охир моро ҳамроҳ бошеду фаҳмед ки чаро ба Барселона ин бозингар хело лозим шудааст. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. Тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳо канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TAJFUT. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Барселона ба вингери чап ниёз дорад. Мавсими охир Феликс ҳамчун иҷора онҷо бозӣ мекард, вале интизориҳоро бароварда накард. Мураббии ҷадид ба иҷора хушбин нест ва ба ҳамин хотир бояд хариде амалӣ шавад. Торрес бозингаре нест ки ба ӯ такя карда шавад ва Фати бошад мушкилӣ бо ҷароҳатҳо дорад. Агар Фати ба майдон ҳам барояд, эҳтимолан дар марказ бозӣ хоҳад кард ва бо фурӯхтани Марк Гуи интизори пешниҳодҳо оиди Витор Роке мавқеи чапро холӣ мегузорад. Мавқее ки дар ҳуҷум муҳим арзёбӣ мешавад. мавсими қаблӣ мо дидем ки хави онҷо Рафиняро истифода мебурд ва ин фишорро ба нимҳимоя оварду ҳамлаҳоро коста кард. Агар ҳуҷумкори канори чап харидорӣ шавад, баланс барқарор мешавад ва ҳамлаҳо боз хатарноктар мегарданд. Ростии онҳоеро ки Барса ин тобистон дар рӯйхат дошт, Нико Уилямс, Рафаэл Ляо, Луис Диас ва Хвиша Кварацхелия, танҳо Нико варианти камхарҷ барои каталониҳо шуда метавонад. Нархи ӯ дар шартнома бо Атлетик 58 миллион евро муқаррар шудааст. нархе ки барои сифати бозӣ ва сину соли Нико хело поинтар мебошад. Он ҳатто аз нархи бозории бозингар камтар аст, чун трансфермарк Никоро 70 миллион евро арзиш додааст. Хело аҷиб. Ҳамин хел не, ҳамзамон нисбат ба дигар вариантҳо Нико аз лига ошногӣ пайдо кардааст ва адаптатсия барояш осон даст медиҳад. Ӯ дар Испания тавлид шуда инҷо ба воя расидааст ва 3 сол таҷрибаи бозӣ дар Ла Лигаро дорост. Гузариш ба Барса мушкиле нахоҳад овард. Тарафи дигари мусбӣ ин аст ки Нико аллакай бо якчанд бозингарони Барса дӯстӣ дорад. Дар Евро пайвасти Нико ва Ламин Ямалро шоҳид шудем ки омили комёбии Испания шуда буд. Ба ҳамин хотир ҳарду дар ҳайат бошанд боз хубтар мешавад. На танҳо бо Ямал, балки Нико бо Педри, Гави, Фирмин, Балде ва Ансу низ ошногӣ дорад. Хулоса ӯ худро дар Каталония дар хонааш ҳис хоҳад кард. Дӯстии ӯ бо бозингарони мазкур бо сабаби як сину сол доштанашон аст. Ба ҳамин хотир Барса ки ҳайатро ҷавон карда истодааст, Нико аз ин ҷиҳат ҳам мувофиқ мебошад. Албатта бозингарони калонсол ҳам имрӯз ҳастанд, вале аксари ҳайатро аллакай бозингарони ҷавон ташкил медиҳанд. Ямал, Педри, Гави, Балде, Кубарси, Ансу ва Фирмин Барселона эраи навро маҳз бо ҳамин бозингарон оғоз мекунад ва Нико ҳам ба ин рӯйхат тобистон шомил хоҳад шуд. Ногуфта намонад ки муносибати ӯ бо Ямал оддӣ нест. Онҳо берун аз майдон ҳам дӯстии хубе доранд. Ин чиз ҳамдигарфаҳмии онҳоро дар майдон дучанду сечанд мегардонад. Онҳо медонанд ки дар кадом мавқеъ кушода шудан зарур аст. Агар шумо бозии мунтахаби Испанияро дар Евро тамошо карда бошед, пас дарк кардед ки Нико бештар тарафи Ямал ҳаракат мекард то сеҳри худро зеботар амалӣ созанд. Тамошои ин ҳаракатҳо зебо аст ва дар Барса мухлисон ҳамин чизро интизор ҳастанд. Ин пайвастшавӣ моро ёди рӯзҳои қабл ба сегонаи Месси, Неймар ва Суарес мебарад ки шоҳигарӣ мекарданду ҷомҳоро яке паси дигаре болои сар мебардоштанд. Оё шумо гузариши Нико Уилямсро ба Барселона интизор ҳастед? ҳатман дар ин бобат фикратонро дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. То боздид дӯстон.